Ассалому алайкум ба ҳама мардум. Салом алайкум акай Муҳаммад. Рости гап ман дирӯз як видеои акай Муҳаммада дидам. Гуфт ки ҷанбасти сол мекунем, яъне ҷанбасти соли 2023 ва дар уҷа савместни видео мешавад. Яъне ки то қай тарафи акай Муҳаммад нева ай тарафи тамошобиноам фикри ақидаҳо пешниҳод шава дар видео мемонем. Ба ҳамин хотир ман хостам ки якчанд фикри ақидаҳои худма баён кунам. пешакӣ бугум дар аввал ки ман тарафдории акай Муҳаммада намекунам ва пуштибони ягон касам не, фақат фикрҳои худма ҳамчун як тамошобине ки дар ютуб тамошо мекунам блогерҳоро, фақат фикрҳои худма мегӯм ва хоҳиш мекунам ки акай Муҳаммад нобарида ягон калима гапи мара дар он видео ҷо кунем. хоб ман акай Муҳаммада худи ҳамин Исем Шарифа 5 сол шид, муддати 5 сол шид тамошо мекунам ва натурали қоил шидан дар кор ки мавзӯе ки ҳатто дар мактаб муаллимон моро дарс медодан, чӣ хеле акай Муҳаммад дар контентош баён мекунад. бовар кунед мо ҳамун хел чизора даже дар мактаб омӯхтагӣ нестем. яъне блогер бояд ҳамин хел бошад. ба ғайри манфиати шахсии худша доштан бояд ба мардум як чизе пешниҳод кунад ки вай фоидаовар бошад. яъне ки чӣ хел акай Муҳаммад тамоми контентҳое ки дорад, тамоми тамошобиное ки вай тамошо мекунад, аллакай медонад ки чӣ хел блогера ва ман дар кору фаъолияташ муваффақият мехоҳам ва тарафдори ҳамеам ки ҳамин хел сатҳи ҳамин хел блогерҳо зиёд шаванд. барое ки ҳозир чӣ хеле ки шабакаҳои телевизиониро мардум тамошо мекунанд, шабакаҳои иҷтимоиро ҳам истифода мебаранд. ба ҳамин хотир хоҳиш дорам аз Ассотсиатсияи блогерҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон: бародар, ай баъди соли нав дар хона хобӣ бу бекорӣ зиқ наша. Банки Тинькофф коргар қабул мекунад ва ойлик аз 64,000 то 100,000 рубл. Кадом нафаре ки хоҳиш кор кардан доранд медонанд якм комментарияда силка мондагиа барои кор дар Тинькофф медрои полни дар бораи кор маълумот мегирӣ. ва инчунин нафаре ки мехоҳанд картаи Тинькофф Блека заказ кунанд хонатона меорад. нафаре ки наметавонед заказ карда марҳамат намин номерои рӯи экранда нависен, хидмон бепул шумода хизмат мерасонем. ногуфта намонад ки банки Тинькофф хубиёе дорад ки якбора метавонӣ то 500,000 рубла ай банкоматаш синимат кунӣ. инчунин ай дигар банкҳо боша ай 100,000 синимат кардан мешавад ва то 20,000 рубл ба Тоҷикистон ва дигар давлатҳои СНГ пул интиқол дода мешавад. Тинькоффа аллакай тамоми блогерҳои Тоҷикистон реклама мекунанд ва ба ҳама маълуме ки ягон ҷои фанду фребуш нестай. ба ҳамин хотир шумо метавонед заказ кунед ва мо ҳам шумо миннатдор мешем. чӣ хеле ки дар Инстаграм фаъолияти хуб дорам ва бисёре корое ки набояд дар байни мардум намоиш дода шавад пеши раҳи бисёриро гирифтагианд ва хоҳиш дорам ки дар ютубам, дар ҳамин сомонаи ютубам ҳамин хел фаъолията ба роҳ монанд ва чӣ хеле ки мо аллакай медонем акай Муҳаммад якчанд нафарое ки як ҷиҳат не як ҷиҳат зараршон ба мардум мерасид, дуруягӣ яъне лицемерӣ мекарданд, ниқоба мекашиданд, мардумо ба худшон ҷалб мекарданд, не ки коре мекарданд ки таъсироташ яъне ки зарараш ба ҷомеа мерасид. бисёри ёра дафт кардагиа ютуб ва ман хоҳиш дорам ки ҳамин масъулията ба акай Муҳаммад битиянд ва чӣ хеле ки худаш мега асоси дезинфексиони ютуб мега ҳамин масъулията бар душаш битанд ва ман боварӣ дорам ки акай Муҳаммадам қабул мекунад ва ютуба ай баъзе чизое ки дар ҷомеа зарар дорад ба манфиати халқ нестай тоза кунанд. блогерам мақсадаш ҳозирда 99.9% тамоми блогерҳо дар ютуб дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъолият кардан ба мақсади ба манфиати шахсӣ кор кардан аст. камай блогерое ки дар фикри ҷомеа, дар фикри пешравӣ, дар фикри як кӯмаки мардум ҳастанд. баъд масъалаи зборда бисёри видеои охиреро ки тамошо мекунем, аллакай збор як чизе шидагиа ки тамом ба ҳамин фақат ё ба як блогере ки вай збор мекунад ҳама рӯ ба ҳамон меёрад. не бародаро, ҳамин худованд ки дарда дод давоша ҳам мета бародаро. фақат рӯ ба як блогер, рӯ ба збор, рӯ ба чиё збора як нафаре да кардан дар кор ки вай дигар безвихидни положение да ё ки як пиронсоле ки вай кор кардан наметавонад ё ки дигар. ман худмам шахсан як сол намешавад ман дар Санкт Петербург ҷои хобмон дар гирифтагӣ буд, ман сухтагӣ, ман миём болом 50% сухта буд. як положение да будам ки зинда мондани ман 40 ба 60% не ки рӯ ба худованд овардем, худованд сабаб шид
нафарое ёфтид, ки кӯмак кард, моро тавбат кард, шукри худои на зиндаву сари ҳол ҳастем. Ҳамин ҳози дигар дасти як кас дард кунад, сразу медавам барои збор. Ман хоҳиш дорам, ки то вақте ки збор набуд, мурда ягон кас дар ягон давлати дигар намонда буд, ё ки ягон нафар бе ёрдам ягон блогер намурда буд ку. Ҳама ҳози рӯ ба збор овардаги. Ба ҳамин хотир ман хоҳиш дорам, ай ассотсиатсияи блогерҳо, ай ҳамаи блогерҳо, ки ҳамин наворое бошад, ки ба мисли Акай Муҳаммад бошад, намуна бошад, дар байни мардум намуна бошад. Як чизе битиҳанд, ки мардум ҳамин чиз я баҳра бибарад. Тамоми намуди чизое ҳаст, ки вай бисёри ҷиҳат зарар дорад. Хоҳиш мекунам ҳамин чизҳоро пешгирӣ кунед, беҳад хуб мешавад. Ва Акай Муҳаммад, ман дар корот барор муваффақият хоҳонам. Кадоме ки ба ҳамин фикрҳои ман розия ва мехоҳад, ки ҳамин масъулияти тоза кардани ҳамин ютуби тоҷикиро ай ҳамин хел ифлосиёе ки ҳозир дидесем, ҳамин масъулиятро ба Акай Муҳаммад доданӣ бошанд, дар поёни видео бинависен ва шояд ки ҳамин суханои мо ягон сабаб шавад ва камтарак самараи хуб ё ки дар ҷомеа камтарак боша, як фоида бирасад. Муваффақият хоҳонам ба ҳама. Бахшиш ягон гави пасту буланд гуфта бошум, чиста фикрҳои худам буд, на пиштигирии ягон каси дигар, на ягон хобзанӣ. Зинда ва обод бошед.